зулқадамо абдураҳмонова охирон рӯзҳои буду бошаш ро дар хонаи маҳрум шавҳараш мегузаронад. барои холӣ кардани хона духтарандараш аз болои ӯ ба додгоҳ шикоят бурдааст. зулқадамо маъюби гурӯҳи дуюм буда аз забон маҳрум аст. наздикону ҳамсоягони ӯ мегӯянд додгоҳ аз безабонии ӯ истифода бурда чунин хулоса кардааст. меҳринисо сафарова ҳамсояи зулқадамо мегӯяд ӯ ва ду фарзандаш дар ин хона саҳм дорад ва додгоҳ бояд хулосаи одилона содир мекард. یکی گفتن که هم خیلی میگن که ببرویا براونیک ما هم خواهیش التماس میکنیم ایمی میجگونه بانو که اگر بهشتی چی را بخواه همین سری همین دو گوده که قطعی میسانک دسمول کنه. дар ҳалномаи додгоҳи шаҳри Клоб ки 12 ноябри соли 2020 содир шудааст гуфта мешавад миҷгонаи Муродзода соли 2014 ин маконро харида ба номи худ кардааст. аз ин рӯ додгоҳ ин даъворо ба нафъи миҷгонаи Муродзода яъне духтарандари Зулқадамо ҳал кардааст. дар ҳалномаи додгоҳ миҷгонаи Муродзода духтарандари Зулқадамо Абдураҳмонова гуфтааст падараш бидуни огоҳ кардани ӯ занг гирифта ба макони ӯ оварда зиндагӣ кардааст. баъди марги падар хостори холӣ кардани хонааш аст. аммо наздикон ва ҳамсоягоне ки шоҳиди маросими тӯи Зулқадамо Абдураҳмонова ва маҳрум Мурод Кавгаков буданд дигар мегӯянд. شوش نمیتونم باید گشت که چی با تغییر خیلی نگو گفتک و تیمای آدم خوب و انسانی نغزه گفتک دو گوده که ما با گردن میگیریم همین تیما را یا او قد گرم کنه و مقصد شک پری همین را بشه و دبریم پدری ما که شوه همه خونو ای همو گفته همین خیلی ما را وعده کرد. Мурод Кавгаков ҳамсари Зулқадамо Абдураҳмонова соли 2019 вафот кардааст. даъвои духтарандар барои ду хона баъди марги падар шурӯъ шудааст. به هیچ کس نبود خطیم بو امروز اینجا یک خلالخونه جای جزیره خیلی بیزه بود جای رنگ یک دهشت‌آور جنگل وری بودن اینجا را همون همین زنک ساز کرد. аммо ҳуқуқшиносон мегӯянд ки Зулқадамо Абдураҳмонова тибқи моддаи 121 кодекси манзил ҳуқуқи аъзои оила эътироф кардан ва маскун шуданро дар ин манзил дорад. моддаи 70 кодекси манзил қисми 5 мегӯяд ки агар манзили иstiqomatиро худсарона ишғол карда бошад дар он сурат шаҳрванд бе додани хонаи дигари зист кӯчонида мешавад ҳоло он ки номбурда бо ҳамроҳии марҳум шавҳараш яъне бо падари ҳамин соҳибмулк зиёда аз 10 сол якҷоя зиндагӣ кардагиянд ҳоло он ки худи ҳамин соҳибмулк бо инҳо буд хоҷагии пеш бурдан ва номбурда ҳуқуқи маснун карданро дорад аз оилаи молик ва маснун кардан. марҷона ва алишер ту кӯдаки хурди Мурод Кавгаков ҳастанд. ҳоло ин ту кӯдак аз рӯзе ки миҷгонаи Муродзода пеш кардан мехоҳад хоҳар бузургашон намеҳисобад. миҷгонаи Муродзода духтарандари Зулқадамо дар суҳбати телефонӣ гуфт ки он макон моли ӯст ва бояд онро фурӯхта дар душанбе хона харад. ҳоло Зулқадамо Абдураҳмонова медонад ки рӯзе не рӯзи суд иҷрочиён ӯро аз хонааш мехезонанд вале ӯ ҳамаи инро нигоҳ накарда дар агароти хонааш картошка ва сабзавот коридааст. баъди марги шавҳар ин заминро худаш пебол мекунад ва киштукор карда зиндагиашро бо ду фарзандаш пеш мебарад. ӯ бо забони худ мегӯяд ки баъди хезондан аз хонааш бо 3 гову мурғу амволи хонааш куҷо меравад худ намедонад, аммо мегӯяд ки ноумед намешавад ва рӯзе не рӯзе ҳақ ба ҳақдор мерасад.